ассалому алайкум ҳамватанони азиз, ҳамдиёрони азиз, умедворам ки хубу бардам бошед. бародари азиз, дар паҳлӯи чапи ман дайрои Зарафшон, дайрои пурҷӯшу хуруши Зарафшон, ин дайро бойгарии мову шумо аст, бойгарии ватани азизамон Тоҷикистон аст, пур аз тилло аст. чӣ хеле ки навори пешсария тамошо кардед, бародаро анаи поён ба қад ҳамин дайро чанд сол шуд Россия рафтагӣ нестанд, тиллоя мешӯянд, рӯзаш 0,5 грамм то 1 грамма ҳар як одам ба, агар як команда шавед, як бригада шавед. ана ин зебогия барои шумо ман навор кардам бародари азиз. ана инҷои тагоби айнӣ мегӯянд, камтар устар ба сой мехӯрад. худо ба шукр, бовар кунед, аҷоибот зебогӣ. алҳамдулилло. ана ин мости шоҳрои хуҷанд душанбе, ин мости дӯстӣ. ҳамеша дӯст бошем, ҳамеша дар фикри якдигар бошем, дар ободии як ҳамватан бошем, дар фикри ободии як ҳамватан бошем, дар фикри ободии ватани азизамон Тоҷикистон бошем. Тоҷикистон ба пеш. ҳама барори кор комёбӣ. Сарбаланду пирӯз бошед. Ассалому алайкум. браво. бародари азиз, 7 нафар ба мо лозим аст. номарои ватсаи ман дар зер навор мешавад. як мошин карда равон мекунем аз тарафи фирма Пулашам. Патентатонам фирма мекунад, ҷои хобаш ҳаст. Челябинский област ба кор, пицфабрика Смена 1900. Патентатона мекунад, ҷои хоб ҳаст, питания метиҳад. почти 3500 меғалтад бародари аз рӯзи кори. даже зиёд. як квартира қариб 4-5 ҳазор меистад ҳозир. рӯзи кори ҳам мақсад 1900 рӯзи зимистон ба ҷои гар мақсад дилпур документиша мекунад. мошина аз инҷа худохоҳад аз тарафи фирма гирифта мебарад. фақат бародарои мақсад коркун лозим, бародарое ки мужик слова бошанд, падвадид накунанд. метавонам аз ноҳияи айнӣ касе ки метавонанд омадан то ноҳияи айнӣ мошина ташкил мекунем. худохоҳад касоне ки дар деҳоти ноҳияи айнӣ ҳастанд, мисол марамат занг занед, худ дар ҷое ки бошед бародари азиз занг занед, ватсаи ман дар зери навор мешавад. касое ки дар шаҳри Екатеринбург ҳам ҳастед, кор ҳаст бародари азиз, номарои ман дар зер навор мешавад. занги шуморо интизор ҳастем. бохи дар амони алло бошед. инчунин авиакасамо кор карда истодааст. телефон кунед бародари азиз, худо хоҳад ба ҷои кор таъмин мекунем. касое ки дар Тоҷикистон ҳастед, метавонед занг занед. ман то рӯзаи якума худо хоҳад дар ҳаминҷа метавонем ҳаминҷа ба вохӯрем, машмӯна худам гусел кунам ва худо хоҳад мерем онҷа во мехӯрем иншоалло. саломату бардам бошед. занги шуморо интизор ҳастем.